ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. чуноне ки дар навори гузашта зикр кардем ки яке аз масъалаҳои муҳим дар хоббинии ҳар як инсона баён мекунем, иншоалло вақташ аст таҳлил мекунем. гуфта будем хобҳо чор хел мешаванд ва яке аз қисмҳои он хоби амр аст, яъне фармоянда. хобе аст ки инсонро ба чизе водор мекунад ки онро анҷом бидиҳад, яъне фармонаш метаҳад. масалан касе аст ки доиман гуноҳ мекунад. мо фақат дар ҳамин гуноҳ кунем ки шумо бифаҳмед. шахсе аст доиман гуноҳ мекунад ва хобе мебинад ки хоб далел ба он аст ки амр мекунад ки то инсон тавба кунад, пушаймон шавад ва аз ин корш барбигардад. якум, бози ба масият фаҳмудем. дуввум, хоби зоҷир, яъне боздоранда. хобе ки инсона боз медорад, аз гуноҳе ки мекунад инсона боз медорад. хобе аст ки тамоми вуҷуди инсонро фаро мегирад ва ӯ метарсад ва чӣ кор мекунад? гуноҳе ки мекард тамом тавба мекунад. сеюм хобе ки мегӯянд хоби мунзир аст, яъне бимкунанда ва ё ин ки тарсонанда. хобе ки инсона ваҳшат фаро мегирад, метарса. ҳамчунин ки сиёҳӣ зер мекунад, инсон ҳамхел метарса, тарс вая фаро мегирад. ва чаҳорум хобе ки аз ҳама хоби хуб аст, хоби бушр аст ки она муфассирон ва ё муаббирон хоби муждадиҳанда мегӯянд ки инсонро мужда медиҳад. барои бисёртар фаҳмидани шумо аз хобҳои фармоянда, хоби зоҷир, хоби бимкунанда ва ё ин ки хоби муждадиҳанда ман як қиссаеро аз ҳаёти Муҳаммад ибни Сирин барои шумо баён мекунам ки яке аз дӯстони мо, яке аз бародарони мо, бигзор акун бародаронимон ҳам набошад, аз ҳам гузашта омад, наздаш омад, гуфт хобе дидам. гуфт чӣ хоб дидӣ? гуфт хоб дидам ду булула медонед, турба, ду турба. гуфт хоб дидам аз як тарафаш оби ширин гуворо омада истодааст ва аз тарафи дигараш оби талх, шур, бемаза. баъд ҳазрати Муҳаммад ибни Сирин гуфт ту чӣ кор мекунӣ? гуфт ту зан дорӣ? турбаи аввала ташбеҳ ҳамун оби ширина ба занаш дод. баъд гуфт зани ту хоҳаре дорад ва булули дигар, яъне турбаи дигар ба хоҳари ӯ нисбат дод. гуфт ту аз бо хоҳари занат ҳам мубошират мекунӣ, яъне ки алоқа дорӣ. гуфт аз ин корот чӣ кор кун? бигард. бин хоби ҳам амр шид, фармон дод ки ту бигард. дуввум хоби боздоранда ва он мард аз хоб гашт, аз кори кардаш гашт. ва ҳаёти Муҳаммад ибни Сирин ҳам боз яке аз ҷолибтаринаш ҳамин аст ки як кас омад, гуфт наздаш омад, гуфт хоб мебинам аз сарои подшоҳ, ҳамун султони давр, гуфт 40 дона хирмо ёфтам. баъд ҳазрати Муҳаммад ибни Сирин гуфт туро паго дар ҳамон мавзеъ 40 дона хумча, яъне ҳамун дура меган, дура мезанам. ва ин кор ҳам шуд. аз ман чӣ қадар вақт гузашт, боз омад, гуфт хоб дидам дар сарои подшоҳ 40 дона хурмо ёфтам. баъд гуфт ту ба наздикӣ 40,000 дирҳам ёбӣ. гуфт чӣ хел? аз ман чӣ қадар вақт гузашт, 40,000 дирҳама ёфт. ва омад назди Муҳаммад ибни Сирин гуфт ту барои ман баён карда будӣ, дар аввал чӯб буд, дар охир ин хел шуд, яъне соҳиби хуб шуд, муждадиҳанда барои кори хуб буд. инро ман ба кадом хотир нақл мекунам? ба хотире ки баъзе аз дӯстони мо ман баён кардам, тухм баён намудам, дар комментария нависидааст ки ту дурӯғ мегӯӣ, ман фалон эшона пурсидам, тухм фарзанд аст. ай аблаҳ, ту ҳамуна хубтар гӯш кун. ман ҳамаша гуфтам ки дар кадом ҳолат тухм фарзанд аст, дар кадом ҳолат чӣ аст? гуфтем завҷа аст, дар кадом ҳолат дороӣ аст. боз ӯ гуфтааст эшона пурсидам, эшон мегӯяст зан фарзанд аст, ту мегӯӣ дороӣ аст. ман гуфтам дар кадом ҳолат? дар ҳолат ки бояд тановул мекунӣ. вақте ки ту тухма тановул мекунӣ дигар фарзанд нест. баъд гуфт чаро ки дар дофи аввал маро дурра задан, дар ин дофа ман соҳиби маблағ шудам. гуфт дар он вақте ки ту хоба дидӣ, дар он вақт дар дарахти хурмо вуҷуд надошт, танҳо химча буд, ҳамун химча. ту аз ҳамун ҳисоб танҳо чӯб хӯрдӣ. ва аз сабабе ки хоба дар наздикӣ дидӣ,
در آن درختی که تو خواب دیدی مثال در این موضع چی است؟ گفت خرما بود. تو برای همین خرما خود نعمت است، دارایی است، پول است. برای هر یک شما بس همه شما میرسانم که شما خواب را میبینید، خوبتر بیان کنید. کدام مسئله که خواب داد نمیفهمید مراجعت کنید، ان شاء الله به خواست الله سبحانه و تعالی ما جواب میگردونیم.